ҳамасола аз аввали моҳи октябр даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар оғоз мегардад. Адо намудани хизмати модар ватан барои ҳар як ҷавонмарди бо нангу номус ва иродатманди мамлакат шарт ва зарур мебошад. Ин мавсим наздики 200 нафар ҷавонони ватандӯст аз ноҳияи дӯстӣ ба комиссарияти ҳарбӣ омада барои иҷро намудани қарзи ватандории худ дар назди халқу меҳан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил гардиданд. дар ин рӯз аз назди комиссарияти ҳарбии ноҳияи мазкур ҷавонони шуҷоатманди ватан то кохи фарҳанги ноҳия дар даст шиору овеза ва парчами миллӣ роҳпаймоӣ намуданд. ҳамзамон дар назди кохи фарҳангии ноҳия ба хотири болидарӯҳӣ ва шодию хурсандии навдаъватшавандагон гулдастаи суруду таронаи аҳли фарҳанги ноҳия тақдим гардид. бояд гуфт ки маросими гусели наваскарон бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар шароити тантанавӣ сурат гирифт. Сараввал раиси ноҳия суханронӣ намуда афзуд ки хизмат ба халқу ватан вазифаи ҷонии ҳар як шахси ватандӯст ва ватанпарвар мебошад. ҷавононе ки имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат барои ҳифзу ҳимояи халқу меҳан мепайвандад, нишона аз шуҷоату далерӣ ва ватандӯстии онҳо мебошад. сипас ҳамаи даъватшавандагонро барои шуҷоатмандиву ҷасурӣ барои ҳифзи ватан табрик намуда ба онҳо хизмати сарбаландонаву содиқона ва сарфарозиро таманно намуданд. дар анҷоми чорабинии бошукӯҳи идона дар ин рӯз баҳри наваскарон дастархони идона ороста шуд. қайд кардан ба маврид аст ки дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳӣ масъулини ноҳияи дӯстӣ тавонистанд нақшаи даъватро 100% иҷро намоянд.